аллакай аз сулфат хун меояд явуз. қомондон. салому алейкум дӯстони азиз. бисёриҳо аз ман мепурсанд ки чаро ман софсавдоро реклама мекунам. медонед чаро? софсавдо муддати 4 сол аст ки кор фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10 000 муштариён манфиат оварданд. агар дороҳои софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. манфиат ва муддати дороҳо: дар муддати 2 моҳ мӯй ёриш бароварданд, дар 1 моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шуданд ва ё баръакс, дар 1 моҳ аз 7 то 10 кило хароб шуданд. шикамро гум карданд, пресс бароварданд, доғи сафед ва сатҳои зарари псариязро гум карданд, барои қад давонданд ва мардонагиро 5 маротиба афзоиш доданд. ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад, бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. ҳоло баъд гап мезанем, ҳозир вақти ин нест. исто. чӣ ӯ намедонад явуз? намедонистааст. ту намедонӣ? аҷиб. медонӣ қумандонат имрӯз ё фардо мемирад. позаҳраш бошад, дар дасти ман аст. яъне барои он ки зинда монад, ман ба он лозимам. даҳонатро пуш! қомандон! оҳиста мемирӣ явуз. қаласу оҳиста. کی با تو گفته است که من خواهش زیستن دارم؟ کی گفته است که من خواهش زیستن دارم؟ کی گفته است گمزن؟ قماندان او را میکشید. بار دیگر دخونت را کشای تو را از ماشین میپرتایم. شنیدی مرا؟ تمام. حالا که به آزادیم وقتی کم مانده است، من یگان نامعقولی نمی کنم. خواطر نشو. назли, ягон чиз бинӯш ҷонам. чой менӯшам, ҳамин кифоя аст. назли, зиёд фикр накун лутфан. ту медонӣ ки онҳо падаратро пайдо карда гирифта меоранд. вақте дар ин бора гап мезанед, ҳолам бад мешавад. биёед мавзӯъро дигар кунем, дар бораи дигар чӣ суҳбат кунем? дуруст. биёед дар бораи ягон мавзӯи дигар суҳбат кунем. муносибати шумо бо акаи муҷоҳид чӣ хел аст? ду рӯз боз мо бо ҳам гап намезанем. маро асабӣ карданд. модараш аз ким куҷои кадом як духтарро гирифта овардааст. ман шунидам. бисёр хандовар аст. назли, чаро ту механдӣ? асабҳояш хароб аст. назли, ту хуб астӣ? майлаш бубахшед. ӯ гумон кардааст ки ту дар марказҳои дилхушӣ кор мекунӣ. ҳа, маро ошкоро таҳқир кард. ошкоро. кешаниро намегӯяд? ҳам ту истода чизе намегӯяд? гуфтам ки ба модарат ягон чиз бигӯй. не, медонед кешанли он тавре ки худро вонамуд мекунад чунин нест. як лаҳза мелиса, ман намегузорам ки дар ҳаққи акаи кешанли ин суханҳоро бигӯӣ. ӯро ғайбат накун. ҳатто як маротиба ҳам ба ман занг назадааст. ку бинам. паёми садоӣ фиристодааст. мабодо аз ту бахшиш напурсида бошад. шаб телефонам хомӯш буд. шояд занг задаасту напардоштам. баъд паёмак фиристодааст. шояд гуфтааст ки ман хато кардаму ту хато накун. шӯхӣ кардам. ту фаъол кун, ҳамроҳ гӯш мекунӣ. мекушоям. мелиса, ин манам кешанли. ин манам писари муҷоҳид. шояд ту ин гуна ном бурдани маро дӯст надорӣ, вале ман нағз мебинам ки маро ҳамин гуна ном мебаранд. мехоҳам бидонӣ ки ман туро зиёд дӯст медорам. боз медонам ки ту омода кардани қаҳваро дӯст медорӣ. мелиса, умр зодгузар аст. кас намедонад ки фардо бо ӯ чӣ мешавад. медонам ту аз ман ранҷидӣ, вале чӣ илоҷ?
охир ӯ модар аст. худаш нақша кашида амал мекунад. касе ӯро боздошта наметавонад. ҳозир қабул надорад, вале ҳатман қабул мекунад. барои ин каме вақт лозим аст. бар замин ӯ аз баҳри сиёҳ аст, якрав аст. ту маро бубахш. ба худамон як шонси дигар деҳ. чӣ рӯзҳоеро паси сар накардем, ин рӯзҳояшам паси сар мешаванд. барои чунин корҳои майдачуда ту набояд ки ғамгин шавӣ. медонӣ вақте ки ту инро гӯш мекунӣ,